Ту ҳами Темур медонӣ ки барои чи 8 марта 8 март мондан, 1 март не, 3 март не, 5 март не, именно 8 марта. Тамир медонӣ? Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Ҳая бурдиам, хуш омадӣ, нури дида тоҷи сар, идо муборак, касе мардака хизмат кида, вари я бори дигам и барои мардакои хизмат кидаги касе хизмат накида қанша бизана. Сарбаланд бошед. Хай ба хотири 23 феврал як қисм мекунем, а? И зинако уқе биги пенестану хай як сухан мекунем, а, Темур? Бале, бале. Ту ҳами Темур медонӣ ки барои чи 8 марта 8 март мондан, 1 март не, 3 март не, 5 март не, именно 8 марта. Тамир медонӣ? Не, не. И секрет беғарзи ини олими ёғонӣ диги ягон ту намедона. Ини профессор Айюғона. Барои чи 8 марта иди зинако дар 8 март мондан, ки 8 ини хел рӯбурӯ мемонӣ, ду шикоф дору ку. Ба ҳамун хотир 8 марта иди зинако гуфта, ишам ду шикоф дору, иам ду шикоф дору, барои ҳамун 8 марта 8 март мондан, рафиқо сарбаланд. Як қисса ба хотири бародарои ғариби ма, хай барои мо фарқ нест, барф ай борон ай санг ай сифолай, мо барои шумо як чунин чи метарошем. Фақат шумо як хизмат кунед. Мардаки бечора ай кор меояд, худаш афгор мондагӣ, боз занак макрон палав кудим. Дар ҳамин як лаълиди ранги саг меёрад пеш мемона. Ҳамин ту хурдеса, недовольный, хурдеса, недовольный, занак ай чой мегири меёрад мемона ки телевизор як занаки барранда баромад кеса гурудош ана муханамхай. Я нигоҳ мекунӣ сини телевизор гарданаш меҷа, сини мардакиш нигоҳ мекуна. Мега мардакҷон мефорум ки гурудои ма манам хеле бошад. Чикор кунем ам хеле шума? Гуфта ира секрет шумо медонам. Туалети бумаг мегири, мешаки, мешаки байни синота. Ба гуфта мардакҷон ҳамин фоида мекуна. Мардак нахе нигоҳ кида калаш як ҷимондай. Гуфта уно кун ту фоида кида ку ин ҳамин қадар шида ку ба конечно иёду фоида мекуна.